Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе Сити. Ассалому алайкум, духтар нағз. Шунидми? Ҳа, нағз. Мен ята гап гӯям, духтар нағз. Ҳамин гӯед, баъзе китобҳое ку, ҳамин ваяш ҷилдашае ку, обложкаш шурӯ рӯшу, лекин дарунаш як бемаънои бемазмун гӯед, лекин обложкаш хушрӯ. Э, гӯш кун, нешаванҷа. Зе китоб хондашти, ра библиотекат бихон. Ботаник, хез, кима пойдосе? Гуфтам ку, баъзе китобҳое фақат рӯш хушрӯи, дарунаш бенур. Давай, давай, хез. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.